бармегардем бинандагони арҷманд ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе. бозии Истиқлол ва Кӯктош сурат гирифта истодааст дар доираи даври чаҳоруми лигаи олии мамлакат ва ин ёл ҳисоб 1-0 ба фоидаи тими Истиқлол аст. Тағйирот ворид карда мешавад дар ҳайати Кӯктош ва мебинем ки ба майдон таҳти шумораи 7 аз курсии эҳтиётӣ Отабек Каримов баромад ва аз майдон бошад таҳти рақами 11 Ҳикматулло Расулов гирифта шуд. хуб, аз маркази майдон футболбозони Кӯктош бозиро оғоз кардам ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати асосии тими Истиқлол. Дар забон рақами 1 Рустам Ятимов, рақами 21 Алексей Ларин, 4 Ваҳдат Ҳанонов, 6 Зоир Ҷурабоев, 3 Таврези Давлатмир, 5 Искандар Ҷалилов, 7 Виктор Свежов, 10 Алишер Ҷалилов, 17 Эҳсони Паншанбе, 63 Манушер Ҷалилов ва шумораи 13 бошад Рустам Соиров. Дар нимаи аввал Рустам Соиров шеридии Мубоевро иваз кард. Сармураббии даста Виталий Левченко. хуб, акнун ҳайати дастаи Кӯктошро барои шумо маърифӣ мекунем. Дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев аст. Футболбозоне ки дар майдон қарор доранд дар хатти дифоъ Аҳтамҷон Холбоев, Холмурод Назаров, Артур Принс ва инчунин Султоншоҳ Мирзоев. Инҷо имконияти хеле ҳам хуб барои дастаи Истиқлол. Фурсати аввалини зарбазаниро онҳо истифода карданд, вале баъдан Манучер ҳангоми бозёфти тӯб натавонист ки фишорро идома диҳад. хуб, дар хатти ним муҳофиза ба ҷои Ҳикматулло Расулов гуфтем Муҳсинҷон Абдуғафуров ба майдон баромад, Отабек Каримов ба майдон баромад. Дар паҳлӯи ӯ Бунёд Шодиев, Мунир Давлатбеков ва Далер Ёдгоров бозӣ карда истоданд. Акнун қоидавайронкунӣ ба чашм мерасад ва дар хатти ҳуҷум Аббос Икромов бо ҳамроҳии Муҳиддин Одилов бозӣ доранд. Сармураббии даста Фузайлов Раҳматулло ба ҳисоб меравад. бори дигар мебинем ки Рустам Соиров чӣ гуна имконият дошт. Футболбози мазкур зарба зад ва дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев зарбаи ӯро бартараф намуд. Довари бозии имрӯза Хусрави Сидиқзод аст. ба ӯ кӯмак карда истодаанд дар канорҳо Акмал Буриев, Ҷаҳонгир Зайниддинов ва довари чаҳорум бошад Шаҳбоз Зардов аст. Дар баробари ин дидор боз як бозии дигар сурат гирифта истодааст дар шаҳри клуб миёни Файзкан ва Истаравшан. Футболбозони Файзкан бо ҳисоби 2-1 айни ҳол бар тими Истаравшан ғалаба карда истодаанд. баъд аз оне ки Истаравшан пешсаф гардида буд дар нимаи аввал, мебинем ки Файзкан дар қисмати дуюм ба задани 2 гол даст ёфтааст. Воқеан дар муддати 5 дақиқа шогирдони Тоҳир Муъминов 2 дафъа ба дарвозаи Истаравшан гол заданд ва пешсафии дастаи худро дар ҷараёни бозӣ таъмин карданд. як хислати хуб нишон дода истодааст тими Файзкан дар оғози мавсим. бубинед ки онҳо бо ҳисоби 2-1 аз Регарта Даст ноком шуда истода буданд ва баъдан тавонистанд ки бо ҳисоби 3-2 ғалаба ба даст оваранд. ман метавон гуфт дар ноҳияи Восе як бошгоҳе имрӯз иштирокчии лигаи олӣ аст ки бисёр агарчанде соли аввалини иштирокаш аст, вале бо ирода ва матонате ки нишон медиҳад бисёр шоистаи таҳсин ҳам ҳаст. қоидавайронкунӣ аз сӯи Виктор Свежов, партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва ин тӯб аз майдон берун мешавад. дар нимаи аввал Истиқлол аз дақиқаҳои аввал фаъол буд. бартарӣ доштанд шогирдони Виталий Левченко. дар дақиқаи 15 Манучер Ҷалилов ба задани гол даст ёфт. худи Манучер метавонист ки боз 2 голи дигарро дар қисмати якум ба самар бирасонад, вале аз 2 ҳолати дигар истифода карда натавонист ва баъд аз оне ки дастаи Истиқлол пешсаф шуд, пасон Кӯктош то ҷоям фаъолтар гардид, аммо бозингарони Кӯктош дигар натавонистанд ки ҳисобро баробар расонанд. дар ин ҷо Манучер Ҷалилов қоидаи бозиро вайрон мекунад. футболбози мазкур аллакай корти зард дорад. Бунёд Шодиев натавонист тӯбро дар майдон нигоҳ бидорад ва ин ҳол аут ба фоидаи Истиқлол аст. бори дигар мебинем қоидавайронкуние ки буд ва бинандагони арҷманд, агар роҷеъ ба қисми якуми бозӣ ба таври кӯтоҳ ҳарф занем, Истиқлол воқеан бартариро дар ихтиёри худ нигоҳ медошт. аз ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок ва имкониятҳои доштаашон дар он шогирдони Виталий Левченко аз ҳариф беҳтару болотар бозӣ карданд. голи ягона ҳам дар дақиқаи 15 аз сӯи Манучер Ҷалилов зада шуд ва баъдан Кӯктош эҳсос кард ки ба хатти дифоъ нишаста бозӣ кардан дар баробари Истиқлол имрӯз барошон ҳеҷ натиҷа намеорад. аз ҳамин сабаб шогирдони Раҳматулло Фузайлов каме
фаул шуданд ва чанд ҳуҷуми хавфнокро ҳам ташкил карданд. Партоби туп инҷо аз сӯи Искандар ба дохили ҷаримагоҳ, аммо футболбозони Куктош тупро аз дохили ҷаримагоҳи худ берун мекунанд ва дар умум баъдан вақте ки Куктош дар қисми якум фаул шуд, чанд вазъияти хавфнокро ҳам дастаи меҳмон ба вуҷуд овард, аммо фурсатҳои воқеии голзаниро онҳо ҳам истифода накарданд. махсусан як маротиба вақте ки дарвозабон Рустам Ятимов бо ҳамроҳии ҳамдастаҳояш иштибоҳ кард. дар ин ҷо қоидаи бозиро Зоир Ҷурабоев вайрон кард. Артур Принц дарҳол тӯбро ба Аҳтам Холбоев медиҳад. Аҳтам Холбоев паси ӯ ба Муҳиддин Одилов. Алексей Ларин пас ба канори рости майдон. бо суръати баланд футболбозони Истиқлол ба ҳуҷум мегузаранд. Алишер Ҷалилов, партофти Алишер ба Рустам Соиров. Рустам не, ин Манучер Ҷалилов буд, узр. дар рақобат бо Артур Принц қарор дошт. Ваҳдат Ҳанунов паси ӯ ба Алексей Ларин. агарчанде аз нигоҳи қаду қомат Марко Милич муҳофизатгари дигари марказии дастаи Истиқлол бисёр қоматбаланд аст, аммо бештар дар хатти дифои марказ мебинем Алексей Ларин ки техникаи хуби бо туп кор карданро дорад. Легионери украинии дастаи Истиқлол бозӣ мекунад ва Милич мисли Ваҳдат Ҳанунов ки имрӯз каме дар канор бозӣ карда истодааст, ҳамин мавқеъро ишғол мекард. Далер Ёдгоров ирсоли туп ба канори рост. ба ту расида наметавонад футболбози Куктош ва ин ҳуҷум боз ҳам қатъ мегардад. бештар партоф мекунанд футболбозони тими Куктош аз канорҳо. Далер Ёдгоров аз канори чап ва умуман дар нимаи аввал Далер Ёдгоров яке аз футболбозони фаъоли Куктош буд. Табрези Давлатмир пас ба Зоир Ҷурабоев. Рустам Соиров тӯбро дар ихтиёри худ мегирад. ин бозигар пас ба канори рост Искандар Ҷалилов. футболбозони Истиқлол ҳуҷумро идома дода истоданд. Зоир Ҷурабоев пас ба канор. Табрез тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ирсол кард, аммо тӯб аз ҳама гузашта аз майдон берун мешавад. Қурбоналӣ Бобоев иштибоҳ мекунад. айни ҳол дарвозабони Куктош пас ба марказ Эҳсони Паншанбе тӯбро ба ҳамдастааш мегузарад. Виктор Свежов зарбаи ӯ ба мисли Эҳсони Паншанбе зарба мезанад. Виктор Свежов дар нимаи аввал Эҳсони Паншанбе дар ду ҳолат зарбаи мустақим иҷро карда натавонист. Қурбоналӣ Бобоев Бунёд Шодиев Муҳиддин Одилов дар миёни футболбозони Истиқлол қарор гирифт. тӯбро аз даст дод ҳамнавари Куктош. Табрези Давлатмир ва дар инҷо Муҳиддин Одилов фишор меоварад ба ҳимоятгари Истиқлол ва аут ба фоидаи футболбозони Куктош аст. албатта
бозӣ байни ин ду даста он интизориҳое ки ман фикр мекунам аз ибтидо миёни мухлисон ва алоқамандони футбол буд бароварда кардан наметавонад то ҳамин лаҳза, чун бо дар назардошти бисёр дастаи рақобатпазир будани Куктош мо интизор будем ки шогирдони Раҳматулло Фузайлов метавонанд мисле ки ҳафтаи гузашта тими Хатлон дар баробари Истиқлол истодагарӣ кард ва бозии бисёр диданиву ҷолибро нишон дод. Имрӯз ҳамин гуна бозиро нишон медиҳанд, аммо то дақиқаи 55-уми рақобат мо чунин бозиро аз сӯи дастаи меҳмон намебинем. Акнун қоида вайронкунии навбатӣ дар маркази майдон ба чашм мерасад. бале, Дали Рудгоров қоидаи бозӣ бар муқобили вайрон гардид ва Эҳсони Паншанбе буд ба назарам ки қоидаи бозиро вайрон кард. Биёед бубинем. Манучер Ҷалилов қоидаи бозиро вайрон кард. Барол ту ба бозӣ дароварда мешавад ва акнун футболбозони дастаи Куктош ҳуқуқи ҷириши зарбаи кунҷиро пайдо карданд. дар чунин бозӣ барои Куктош махсусан вазъиятҳои маъмулӣ метавонанд ки кӯмакрасон бошанд. Отабек Каримов дар назди туб аст. Партофти баланди Отабек Каримов, зарба ҷониби дарвоза дада мешавад. шонси хуб буд албатта барои футболбозони Куктош, аммо Мунир Давлатбеков натавонист ки дар ин лаҳза зарбаро рост ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов иҷро кунад. Рустам Ятимов ва мисли нимаи аввал боз ҳам ишора мекунад ба ҳамдастагонаш то ин ки ба пеш раванд дар маркази майдон, дар нимаи майдони дастаи Куктош қарор бигиранд. Дақиқаи 57-уми дидор аст. ҳисоб 1-0 ба фоидаи Истиқлол. бинандагони арҷманд, дирӯз байни ҳайъатҳои ҷавонони ин ду даста ҳам бозӣ баргузор шуд ва дар рафти он футболбозони ҷавони Истиқлол бо ҳисоби калон пирӯзии худро ба даст оварданд. 3-0 онҳо пирӯз шуданд. голҳоро Субҳон Исмоилов, Салом Ашурмамадов ва Али Акбар Раҳимӣ заданд ки беҳтарин футболбозии ҳамон рақобат. Салом Ашурмамадов яке аз футболбозони ҳайати эҳтиётии дастаи Истиқлол ба номи худ муҳр зад ва бояд гуфт чанде аз футболбозони ҳайати асосии Истиқлол шарафи дастаро дар ҳамон бозӣ ҳимоя карданд, аз ҷумла дарвозабони дуюми тим Дилшод Дадабоев. Инҷо зарбаи футболбозони Истиқлол, аммо ин зарба каме баландтар мерафад. Дар баробари ин Саид Мухтор Азимов, инчунин Салом Ашурмамадов бо ҳамроҳи Амадони Камолов дар бозӣ ҳунарнамоӣ карданд. имрӯз Амадони Камолов дар курси эҳтиётӣ аст. метавонад ки ба майдон ворид шавад. ҳамчунин Воҳид Ораз Сахедов низда дар ҳайати захиравии дастаи Истиқлол қарор дорад. Виктор Свежов инҷо довари марказ ишора мекунад ки қоида вайронкунӣ нест, бозӣ бояд идома ёбад. Тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Истиқлол. хело ҳам хуб дар ин лаҳза бубинед гузариш кард Рустам ва баъдан зарбаи анҷом додаи ин футболбози ҷавон, аммо боз ҳам нишонро дуруст гирифта наметавонад. ҳамеша мехоҳад ки Рустам аз рақибон гузарад, суръати баланд касб кунад. дар нимаи аввал як имконияти хуби зарбазанӣ дошт, зарба ҳам зада буд, вале зарбааш берун аз майдон. умуман он қадар зарбаи аниқ набуд. Бунёд Шодиев Қурбонали Бобоев Ваҳдат Ҳанонов тӯбро ба канори Искандар Ҷалилов равон мекунад. Искандар Ҷалилов, Ваҳдат Ҳанонов. ҳуҷуми навбатии футболбозони Истиқлол, имконияти хуб
аст ва боз ҳам як зарбаи дигарро мебинем инҷо, аммо ин дафъа ҳам зарба рост ҷониби дарвоза намеравад. ҳам Манучер Ҷалилов ва ҳам Рустам Соиров дар назди дарвоза қарор доштанд. Алишер метавонист ки ба онҳо пас медиҳад, аммо тасмим гирифт Алишер Ҷалилов ки ин навбат зарба занад. хуб бинандагони арҷманд, агар ба таърихи рақобатҳои байни худии Истиқлол ва Куктош назар андозем, то имрӯз ин ду даста дар лигаи олӣ 6 бозӣ анҷом доданд. Дидори имрӯза ҳафтумин рақобати байни худии онҳост. футболбозони ноҳияи рӯдакӣ танҳо 2 мусовӣ доранд. дар бозиҳои боқимонда онҳо аз дасти Истиқлол дучори шикаст шуданд. Куктош ба тури дарвозаи Истиқлол танҳо 5 гол ба самар расонидааст. Паси бисёр ҳам хуб ба Рустам Соиров. Рустам аз дарвозабон мегузарад. Имконоти хуб барои Рустам Соиров. Зарба ва гол! Аввалин голи Рустам Соиров дар мавсими ҷадид. воқеан ҳам аввалин гол барои Рустам Соиров, яке аз беҳтарин футболбозони ҷавони кишварамон дар лигаи олии футболи кишвар ҳам имрӯз ба қайд гирифта мешавад ва ман фикр мекунам барои худи ин футболбоз дар корномаи футболбозиаш яке аз саҳифаҳои таърихӣ албатта боз шуд имрӯз. Яке аз рӯзҳои фаромӯшнашаванда хоҳад буд барои Рустам Соиров. Муҳаммадҷон Раимов ба майдон ворид мешавад ва Искандар Ҷалилов майдонро тарк мекунад. Акнун фикр мекунем ки бо нақшаи 4 ҳимоятгар бозӣ хоҳад кард тими Истиқлол. ба ҳар ҳол умуман Муҳаммадҷон Раҳимов ҳар бозие ки ба майдон мебаромад дар канор кӯшиш мекард ҳамин тавассути канор ҳуҷумҳои дастаашро идома диҳад. ва биёед бибинем бори дигар зарбаи задаи Рустамро. дар ин лаҳза чунин менамуд ки Артур Принс тӯбро аз назди ӯ мегирад, вале на, Рустами ҷавон қатъи назар аз камтаҷрибагиаш дар лигаи олӣ фурсати дар ихтиёраш бударо хеле хуб истифода кард ва билохира ба задани гол ҳам муваффақ шуд. Дар охирин лаҳза низ ба усули худ такя кард Рустам Соиров, фиреб дод рақибро ва баъдан зарба зад ин бозингар. Абрази Давлатмир. Биёед бибинем ки Муҳаммадҷон Раимов дар кадом мавқеъ бозӣ хоҳад кард. Рустам Соиров бисёр ҳам хуб ҳунарнавоӣ мекунад. Виктор Свежов. пас ба Табрези Давлатмир. Табрез тӯбро ба марказ равон мекунад. Зарба Қурбонали Бобоев. Зарбаи қавиро бартараф кард. ва бубинед акнун баъд аз он ки Куктош ба дарвозаи худ голи дуюмро сар медиҳад, беназмӣ дар хатти дифои ин даста бештар ба чашм мерасад. Истиқлол бошад ин чизро хост самаранок истифода барад ва боз як ҳуҷуми дигари хавфнок шогирдони Виталий Левченко созмон доданд, аммо ин дафъа дарвозабон Виталий Левченко аз ӯҳдаи бартараф кардани зарбаи рақиб баромад. аз дохили ҷаримагоҳ Алишер Ҷалилов зарба зад. тӯб дар майдон боқӣ монд. футболбозони Куктош ҳоло бо тӯбанд имконияти ташкил кардани ҳуҷум барои онҳо ҳаст ва акнун довари марказ ишора карда истодааст ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи тими Куктош. Бунёд Шодиев дар назди тӯб ва барои ба бозӣ даровардани тӯб тайёрӣ дида истодааст. партоби тӯб ба канори чап, аммо мебинем инҷо ҳамдастааш ба тӯб расида наметавонад. ҳамин тавр ҳуҷуми футболбозони Куктош хотима мебарад. Собир Холматов футболбози бо таҷриба ҳоло ба майдон мебарад ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш ки таҳти рақами 21 бозӣ мекард Мунир Давлатбеков рақобатро идома медиҳад. Аслан Собир Холматов футболбози канорӣ аст, Мунир бошад дар маркази хатти ним муҳофиза бозӣ мекард ва шояд дар ҷойгиршавии футболбозони Куктош ҳам дар майдон баъд аз ин тағйирот мо каме дигаргуниро бубинем. Холмурод Назаров футболбозони Куктош тӯбро мегиранд.
табрази давлатмир имконоти хуби голзониро барои Алишер Ҷалилов созмон дод. Ваҳдат Ҳанонов зарбаи ваҳдат ба марказ Алишер Ҷалилов. ваҳдат дар ҳамон лаҳза хеле хуб ваҳдат хеле хуб бозӣ кард ва ӯ эҳсос мекард ки фишор зиёд мешавад. имконияти навбатӣ барои Манучер, зарба ва гол. ҳамин тавр ҳисоб 3-0 шуд ва бинандагони арҷманд метавон гуфт дигар ягон шакку шубҳа дар мавриди пирӯзии Истиқлол шояд боқӣ намонда бошад. Манучер Ҷалилов голи дуюми худро ба самар мерасонад дар ин бозӣ ва он хатти ҳимояи пурқуввате ки гуфтем Куктош дошт қабл аз уман дар ин мавсим. мебинем ки дар бозӣ бо Истиқлол ин хатти ҳимоя он қадар қавӣ нест ва бубинед ки бо як пас чӣ гуна имконияти хуби голзониро эҳсони панҷшанбе барои Манучер Ҷалилов созмон дод. воқеан ҳам бо як пас 5 футболбози дастаи Куктошро ӯ гӯем имконият надод барошон ки ба тӯб бирасанд ва ҳамин тавр Манучер ҳам фурсати дар ихтиёр бударо ғанимат шуморида зарба зад ва голи дуюми худро ба қайд гирифт. акнун дар ҳисоби ӯ 7 гол мешавад дар мавсими кунунӣ Лигаи Олии футболи кишвар ва Манучер 2 мавсим пайҳан дар бозиҳои Лигаи Олӣ беҳтарин нишонзан ҳам шуда буд, аммо баъд аз он ӯ давоми 1.5 соли гузашта дар чемпионатҳои кишварҳои Осиёи ҷануби шарқӣ бозӣ мекард. пештар аз он як мавсими дигар ҳам соли 2017 натавониста буд ки беҳтарин нишонзан дар Лигаи Олии футболи кишвар шавад. Рустам фишор меоварад. ин мавсим низ имконияти хуб дорад Манучер Ҷалилов то ин ки беҳтарин нишонзан бигардад, зеро аллакай дар ҳисоби худ 7 гол дорад. идома дорад ҳуҷуми Истиқлол, зарба ту ба Султоншоҳ Мирзоев бармехӯрад. имконияти навбатӣ барои футболбозони Истиқлол ва босам мебинем ки эҳсони панҷшанбе аз мавқеи бисёрам хуб на он қадар зарбаи рост иҷро мекунад ва имрӯз тамоми голҳои Истиқлолро ҳамлаварон ба самар расониданд. 2 гол Манучер Ҷалилов ва 1 гол бошад Рустам Суиров. эҳсон паси ӯ ба марказ, идомаи ҳуҷумро мебинем. паси ҷавоби Алишер ба эҳсони панҷшанбе, идомаи ҳуҷум, фурсати хеле ҳам хуб аст барои Муҳаммадҷон Раҳимов ва Раҳимов ҳам тавонист албатта муҳофизатгари рақибро гузарад, баъдан мехост партоби тӯбро анҷом диҳад, аммо аллакай дер шуда буд. Алишер Ҷалилов ба назди тӯб меравад. партофти Алишер ва гол. бале бинандагони арҷманд ҳамин тавр ҳисоб 4-0 мешавад. ин яке аз лаҳзаҳои шояд бисёр хандаовар ҳам дар Лигаи Олии футболи кишвар бошад ки ин гуна голҳоро хело кам албатта мебинем, вале ба ҳар ҳол имрӯз чунин шуд ва футболбозони дастаи Куктош бисёр голи шояд шармовареро ба тури дарвозаи худ сар доданд. биёед мунтазир мешавем ҳолати такрори ин голро ва бубинед партофти Алишер Ҷалилов хеле партофти баланд буд ва дар ин ҷо футболбози худи Куктош Холмурод Назаров ба тӯб расид ва баъдан тӯб аз мобайни пояҳои дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев гузашта вориди тури дарвоза гардид. ҳамин тавр ҳисоб 4-0 ба фоидаи Истиқлол аст. хуб 7 гол шояд навишта шавад дар суратмаҷлиси расмии
баъд аз бозӣ ба ҳар ҳол футболбозони Истиқлол бо ин қонеъ намешаванд ва акнун онҳо ҷумои пайпай худро идома медиҳанд. ёдовар мешавем ки охирин бозие ки байни ҳам доштанд ин ду даста бо ҳисоби калони 6-1 ба фоидаи футболбозони шаҳри Душанбе ҷамъбаст шуда буд ва агар ба бозиҳои қабл аз ин миёни ин ду бошгоҳ назар андозем дар онҳо натиҷа он қадар калон набуд ва футболбозони Истиқлол бо фарқияти ҳамагӣ бештар аз 2 тӯб дар ҷараёни он бозиҳо соҳиби пирӯзӣ шуданд ва дар бозие ки рӯзи 27 сентябри соли 2019 буд 6-1 гуфтем онҳо ғалаба карданд. имрӯз бошад ҳоло фарқият 4 тӯбро ташкил мекунад. ин яке аз бохтҳои калони Куктош дар лигаи олӣ дониста мешавад. Амадони Камолов барои баромадан ба майдон тайёр аст. Амадони Камолов дар майдон акнун Манучер Ҷалиловро иваз мекунад. боз як футболбози ҷавони Истиқлол, боз як нафаре ки дар ҷоми ҷаҳон ҳунарнамоӣ карда буд дар ҳайати мунтахаби аврасони то 17 солаи мамлакатамон имконат пайдо мекунад ки дар лигаи олӣ ҳунарнамоӣ кунад. дар баробари Амадони Камолов инчунин Рустам Соиров боз як футболбози дигар аз ҳайати 17 солаи кишвар ба инҷо имконияти дигар барои Рустам зарбаи ӯ ва офсайд ба қайд гирифта мешавад. футболбозони Куктош умуман дигар шояд хоҳиши рақобат кардан надоранд. аз ҳамин сабаб мебинем чунин беназмӣ дар хатти дифоъашон дида мешавад ки лаҳза ба лаҳза футболбозони Истиқлол чунин имкониятҳоро ба вуҷуд оварда истоданд. тағйирот акнун дар ҳайати Куктош. Муҳиддин Одилов майдонро тарк кард ва Аҳтамҷон Абдуллоев таҳти шумораи 14 ба майдон ворид гардид. ва гуфтем ки дар баробари Амадони Камолов ва Рустам Соиров боз як футболбози дигар аз ҳайати мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар ба ҳайати Истиқлол омад. он ҳам ним муҳофизатгар Шарифбек Раҳматов аст, аммо ӯро мо дар бозиҳо бо пиранҳои Истиқлол дар бозиҳои расмӣ албатта то имрӯз надидем, агарчанде фаъолона ҳамроҳи ҳамдастояш тамрин карда истодааст ва аз иттилоъои дарёфтаи мо ҳоло Шарифбек каме осеб дорад ва вақтҳои наздик ӯро ҳам дар ҳайати даста умедвор мешавем ки мебинем. ба ҳар ҳол ҳунарнамоии Шарифбек ҳам чӣ дар чемпионати Осиё ва чӣ дар чемпионати кишварҳои узви намон иттиҳодияи футболи Осиёи марказӣ дар Кафа ва ҳам дар қаҳрамонии ҷаҳон хело хуб буд. пас ба марказ имконат барои футболбозони Куктош зарбаи Отабек Каримов. Рустам Ятимов ин зарбаро бартараф мекунад. аввалин имконияти хуби гузонии футболбозони Куктош агар иштибоҳ накунам дар рафти бозӣ аст. эҳсони Паншанбе Бунёд Шодиев. Отабек Каримов иштибоҳ мекунанд футболбозони Куктош. тӯбро аз даст доданд, вале дубора бозингарони дастаи меҳмон бо тӯб ҳастанд. дидори Файзкан ва Истаравшан ёдовар мешавем ки ба анҷом расид. бозие ки имрӯз баргузор гардида истода буд ва қабл аз ин дидор оғоз шуда буд ва дар он дидор футболбозони Файзкан бо ҳисоби 2-1 бар тими Истаравшан пирӯз гардиданд ва Истаравшан боз ҳам ноком гардид. ғайриинтизор ва гӯем умуман пешгӯӣ нашаванда буд чунин оғози бобарор барои дастаи Файзкан, вале чӣ тавр мебинем футболбозони ноҳияи Восе иштироки бисёр хуб доранд дар 4 даври олӣ лигаи дар 4 даври сипаришудаи лигаи олии футболи кишвар ва айни замон дар ҳисоби онҳо 8 имтиёз аст ва дастаи Тоҳир Муъминов дар ҷои дуюм қарор дорад. бале, Файзкан ва Хатлон ду дастае ҳастанд ки баъд аз Истиқлол дар ҷадвали лигаи олӣ мавқеи дуюм ва сеюмро касб карданд. мубориза дар лигаи олӣ то рафт пуршиддат мешавад. ин мавсим бинандагони арҷманд чӣ тавре ки медонед рақобатҳо аз 3 марҳила иборат ҳастанд ва 2 даста бештар шуд ба фарқ аз мавсими гузашта. шумораи иштирокчиён дар лигаи олӣ боз ба 10 даста баробар гардид ки дар умум дар 3 марҳила ҳар кадоме аз дастаҳо бояд 27 бозӣ доир кунанд. Отабек Каримов
каме осеб бардоштааст баъд аз бархурд бо футболбозии Истиқлол, аммо саломатиаш хуб аст ва бозиро идома дода метавонад. Биёед бибинем. ҳангоми мубориза бо Рустам Соиров каме осеб бардошт Отабек Каримов ва ҳамин тавр мебинем баъд аз муоинаи табибон ӯ маълум шуд ки тайёр аст бозиро идома диҳад. аут ба фоидаи Истиқлол. Табрези Давлатмир. то ҳамин бозии футболбозони Куктош дар се рақобати қаблияшон 4 гол зада буданд ва 1 гол ба дарвозаи худ сар дода буданд. имрӯз 4 гол сар доданд. акнун бибинед таносуби тӯбҳояшон дар як бозӣ аз мусбӣ ба манфӣ тағйир ёфт. Рустам фурсати дигар барои ӯ пас ба дохили ҷаримагоҳ, аммо дар ин лаҳза аллакай муҳофизатгарони Куктош ин вазъиятро бартараф карданд. Алери Ёдгоров фаул мешавад дар канор, аммо мебинем ки футболбозони Куктош пурра ин вазъиятро аз даст доданд. Ваҳдат Ҳанонов паси ӯ ба марказ хеле ҳам хуб бозӣ карда истодааст имрӯз Ваҳдат. аввалин бозӣ барои ӯ буд дар лигаи олӣ бо пироҳанҳои дастаи Истиқлол. мебинем футболбоз мехоҳад он боварие ки сармураббӣ ба ӯ дошт ба пуррагӣ ба он лоиқ бошад ва бозӣ арзанда нишон диҳад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Виктор Свежов қоидаи бозиро вайрон кард. давар ишора мекунад ки ӯ Свежов бо дасташ бозӣ намуд. медонед бале ва то довари марказ метавонад каме гӯем ба таври дигар ҳам чораҷӯӣ кунад дар ин вазъият. ба хотири оне ки чунин менамуд ки Виктор барқасдона мехоҳад инҷо ба ҳариф зарари ҷисмонӣ расонад. Талер Ёдгоров талаши зиёд дорад ин футболбоз дар рафти бозии мазкур. ҳунарнамояш ҳам хуб аст. боз ҳам ба ҳуҷум пайваст шудани ӯ тавассути канор акнун Собир Холматов кӯмак мекунад, аммо Куктош ҳуҷумҳои зиёди ташкил кардаашро ба нуқтаи ниҳоӣ мантиқӣ расонидан наметавонад. Алишер партови тӯб ба Табрез. имконияти хуб аст барои тақвият бахшидани ин ҳуҷум дар канор. ҳоло мебинем ки Эҳсон бо тӯб қарор дорад ва дохили ҷаримагоҳ ворид шуд. Эҳсон интизор мешавад ҳамдастаҳояшро. аз сад зиёд тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошт Эҳсони Панҷшанбе. Табрези Давлатмир пас ба Ақиб. Зоир Ҷурабоев тӯбро ба Амадони Камолов медиҳад. Эҳсони Панҷшанбе. Виктор Свежов партов ба канори рости майдон. Муҳаммадҷон Раимов талош дорад. имконият аст барои Алишер Ҷалилов. Виктор Свежов паси ӯ Аҳтам Холбоев. ҳатти фишор қарор доштанд футболбозони хатти ҳимояи Куктош. Собирҷон Холматов Табрези Давлатмир партофти Табрез бартараф карда мешавад ин ҳолат. Алер Ёдгоров тӯбро ба Бунёд Шодиев медиҳад. Бунёд Шодиев тавонистанд футболбозони Куктош ҳуҷуми худро оғоз намоянд. Отабек Каримов гузариши Отабек бояд тӯбро ба ҳамдастааш равон кунад, вале тӯбро аз даст медиҳад ин футболбоз. баръакси интизориҳо дастаи Истиқлол албатта хеле роҳат ва ба осонӣ дар ҷараёни бозии имрӯза бар муқобили Куктош пирӯзии калони худро ба қайд гирифта истодааст. албатта гуфтем бо дар назар дошти он ки чӣ гуна ҳайати Куктош мукаммал шудааст ва дар заминаи тайёриҳо ва омодагиҳои худ ба мавсим ҳам онҳо корҳои зиёдеро анҷом доданд. мо аз ин тим интизор будем ки дар
ин мавсим рақобатпазир будани худро дар баробари дастаҳои асосии муддаӣ дар лигаи олӣ нишон медиҳад. Вале бозии аввалини ҷиддӣ барои шогирдони Раҳматулло Фузайдов бубинед бо бохт бо ҳисоби калон то ҳамин лаҳза ҷараён дорад. Бар ҳол шояд дар идома онҳо тавонанд ба задани голи шармшикане ҳам муваффақ шаванд, аммо айни замон мебинем фарқияти хело ҳам калони тӯбҳо дар бозӣ дида мешавад. Зоир Ҷурабоев дар як ҳолат каме осеб бардоштааст. кӯмак карда мешавад айни ҳол ба ҳимоятгари Истиқлол Зоир Ҷурабоев. 10 дақиқаи дигар боқӣ мемонад то хотимаи вақти асосии бозии мазкур. Рустам Соиров дар экранои мо шумост, нафаре ки аввалин голи худро дар лигаи олӣ ба самар расонид. Амадони Камолов дар ҳайати Истиқлол аллакай ҳарса тағйирот сурат гирифт. Камолов, Соиров ва Раҳимов ба майдон баромаданд. Дар ҳайати эҳтиётӣ Дилшод Дадабоев, Саид Мухтор Азимов, Марко Милич ва Воҳид Ораз-Саҳедов боқӣ монданд ки имрӯз онҳо имконияти ба майдон баромаданро надоранд. аут ба фоидаи Куктош. نه قاعده‌بران کنی با قید گرفته می شود. محمد جان رحیموف در این لحظه قاعده بازی رو ویران کرد. دلیر یادگارов اکنون در نزد توپ است. партов хоҳад кард футболбози Куктош. имконият барои футболбозони Куктош ва ҳамин тавр Куктош тавонист ки ба задани гол даст ёбад. муаллифи гол Холмурод Назаров мегардад ҳимоятгар. хуб бинандагони арҷманд, билохира дар дақиқаи 81-уми рақобат футболбозони Куктош тавонистанд дарвозаи Рустам Ятимовро рах накунанд ва шояд ин ҳам баъд аз як каме фориқболии футболбозони Истиқлол иттифоқ афтод ба хотири оне ки ҳисоби даркориро барои худ шогирдони Виталий Левченко таъмин карданд. Дар ин байн ба рақиб ҳам иҷозат доданд ки ҳуҷумҳои худро ташкил кунанд. бо эътибори дигар мебинем партов буд аз ҷониби Далер Ёдгоров. ирсоли туп ба канори ба дохили ҷаримагоҳ буд ва баъдан туп ба назди Холмурод Назаров омад. маротибаи дуюм пайдар ҳам дар ду бозӣ мебинем ки футболбозони тими Куктош пас аз вазъияти маъмулӣ ба задани гол даст меёбанд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми Истиқлол. эҳсони панҷшанбе бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ доранд футболбозони мизбон. зарба ва гол. Рустам Соиров бале голи дуюми худро ба самар мерасонад. воқеан ҳам ҳамдастараш инҷо интизор буданд аз Рустам пасро, аммо Рустам ба хулоса омад ки ҳамин минтақаи холӣ мондаи дарвозаро ба нишон гирад ва ҳамин тавр Соиров ба задани голи дуюми худ муваффақ мешавад. фикр мекунам тӯбро ҳамчун хотира бо худ мегирад Рустам Соиров баъд аз ин бозӣ, чун ин дидоре аст ки ӯ ба задани ду гол даст ёфт дар лигаи олии мамлакат. эътибори дигар бубинем. Рустам Соиров зарбаи задаи ӯ тӯб аз байни пойҳои Аҳтамҷон Холбоев капитани дастаи Куктош мегузарад ва дар ин лаҳза ҳатто дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев ҳам аз ӯҳдаи баргардондани зарбаи Рустам Соиров набаромад. ҳарчанд зарба суръаташ он қадар баланд набуд. ва акнун як голи дигар лозим аст барои бозингарони Истиқлол то ин ки ҳисоби ки мавсими гузашта ба қайд гирифта шуда буд онро дубора такрор кунанд. бори дигар ёдовар мешавем ки мавсими қабли Истиқлол бо ҳисоби 6-1 Куктошро дар ҳамин варзишгоҳ ноком карда буд. баъд аз ҳанамон натиҷае ки болотар гуфтем рӯзи 27 сентябри соли 2019 ба қайд гирифта шуда буд, ин дуюмин бозии сергол дар таърихи рақобатҳои байни худии Истиқлол ва Куктош аст. Рустам Соиров
дар ду бозии охири худ бар муқобили Истиқлол дар Лигаи Олӣ мебинем ки Куктош ба тӯри дарвозааш 11 гол сар медиҳад. Шояд ин охири кор набошад Фаридун, чун бо дар назар дошти вақти илова мекардаи довари марказ Хусрави Сидиқзод тақрибан 10 дақиқаи дигар вақти бозӣ мо шуморо дар пеш интизор аст. Корти зард ба футболбози дастаи Куктош ва амон ҳолате ки мо дар оғози рақобат ишора кардем, шояд баръакс ба Амадони Камолов нишон дода шуда бошад ин корт. Бале мас ба ним муфтизатгари дастаи Истиқлол инҷо корти зард нишон дода шуд. Ҳамон ҳолате ки мо дар оғози бозӣ ишора карда будем, агар футболбозони ҳар ду даста ором намешуданд дар оғози бозӣ шояд як нафар кам умуман камтар аз ҳайати аввалия бозиро ҷамъбаст мекарданд. Чун дар оғози бозӣ дидем ки Мунир Давлатбеков ва ҳамчунин Манучел Ҷалиловро ба назди худ даъват карда Хусрави Сидиқзод ба ҳар ду корти зард нишон дод ва ҳамин тавр дар ҷараёни бозӣ оромӣ дида шуд ки то ҳамин лаҳза идома дорад. Қурбонали Бобоев. Зарбаи Қурбонали Бобоев. Виктор Свежов, Таврези Давлатмир. Фишор меоранд футболбозони Куктош ва Далер Ёдгоров ишора мекунад ба довар ки бояд зарбаи кунҷӣ таъин карда шавад, аммо ту баъз дарвозабон аст. Муҳаммадҷон Раҳимов, Алишер Ҷалилов дар дохили ҷаримагоҳ, паси Алишер ба Эҳсони Панҷшанбе, офсайд нест, зарба ва тӯб аз майдон берун мегардад. Хуб, дар ин байн инчунин зарбаи кунҷӣ ҳам таъин шуда истодааст. Довари канури ба ҳар ҳол ба зарбаи кунҷӣ ишора кард, аммо сардовар чизи дигарро барои мо шумо инҷо ишора карда истодааст ки бояд аз назди дарвоза ту ба бозӣ дароварда шавад, ба хотири оне ки ҳолати ғайри бозӣ дар яке аз футболбозони Истиқлол ба қайд гирифта шуд. Далер Ёдгоров. Далер аз ваҳдат мехоҳад ки гузарад. Партофти Далер Ёдгоров. Паси ноаниқ. Ду ҳамлавари тими Куктош, Муҳиддин Одилов ва Аббос Икромовро мо имрӯз дар хатти ҳамла қариб ки надидем. Умуман Куктош дар хатти ҳамла он қадар фаъол набуд. ҳимоятгарони Истиқлол бар муқобили футболбозони хатти ҳамлаи Куктош хеле хуб ҳунарнамоӣ карданд. хуб, бинандагони арҷманд, ёдовар мешавем ки пагоҳ се бозии дигар дар Лигаи Олӣ баргузор мешаванд ва шумо ҷараёни ду бозиро мустақиман метавонед тавассути шабакаҳои телевизионии мо тамошо кунед. Локомотив Помир дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар ҳамин майдон бо Хатлон дидор анҷом медиҳад ва бозии дигар байни дастаҳои Душанбе 83 ва клуби марказии варзиши Артиш сурат мегирад ки ин бозӣ дар шаҳри Ваҳдат дар варзишгоҳи марказӣ барпо мешавад ва бозии марказӣ байни Хуҷанду Регартадас гуфтем баргузориаш ба нақша гирифта шудааст. Бунёд Шодиев.
амадони қоидаи бозиро вайрон кард. Аҳтам Холбоев партофтию ба Собирҷон Холматов. Аут ба фоидаи Истиқлол аст. Эҳсони Панҷшанбе бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард. Зоир Ҷурабоев пас ба Рустам Ятимов. ғалабаи 200-умини худро акнун Истиқлол ба даст меоварад бо ҳисоби бузург, бо ҳисоби 5-1. головозони Истиқлол имконият доранд ки ғалаба кунанд. ҳанӯз вақт аст барои босам гол задан. ду фулобози Куктош айни ҳол дар назди ту бастанд. зарбаи ҷаримавӣ иҷро карда мешавад. хело ҳам қавӣ буд ин зарба, аммо рост ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов ҳаракат накард. хуб, сонияҳои ба шумор боқӣ мондан то анҷоми вақти асосӣ. бинандагони арҷманд чанд дақиқа илова мекарда бошад дувари марказ. баъд аз чанд лаҳза барои мову шумо дар ин бора ҳам маълумот хоҳам дод. 3 дақиқа вақти иловагӣ зам карда шуд аз сӯи Хусрави Сидиқзод. умуман дар ҷарони бозиҳое ки бо чунин фарқияти калони тӯбҳо як даста пирӯзӣ ба даст оварда истодааст, ҳуҷҷат ба илова кардани вақти зиёд ҳам нест, аммо ино бар сабаби кашол додани вақт ва голҳое ки зада шуду барои таҷлили он чанд сония сарф шуд, ин вақтҳо илова карда мешавад, яъне он вақтҳои зои рафтаро талофӣ мекунад довари марказ. шитавре мебинем имрӯз танҳо 3 дақиқа ба қисми дуюми бозӣ ӯ илова кард. дар ин байн ҳоло футболбозони Истиқлол боз имконияти дигареро дар ихтиёр доштанд. Муҳаммадҷон Раҳимов фурсати хубро аз даст медиҳад. албатта барои Раҳимов ки ин мавсим бештари бозиҳоро дар курсии футболбозони эҳтиётӣ шурӯъ мекунад, гол задан ва саҳми худро дар муваффақияти даста гузоштан фикр мекунам аз нигоҳи рӯҳӣ бисёр хуб хоҳад буд. Алишер Ҷалилов дар назди тӯб аст. партофти Алишер. Собирҷон Холматов ба тӯб расид. Алишер Ҷалилов маротибаи дуюм акнун ирсол мекунад. зарбам зада мешавад ҷониби дарвоза аз ҷониби Алексей Ларин. баъд аз ин пирӯзӣ тими Истиқлол 10 имтиёз касб мекунад. ба даста ба дар зинаи якум боқӣ мемонад бо 10 имтиёз. Файзкан дар зинаи дуюм аст, 8 имтиёз дорад ин тим. Куктош бошад дар зинаи панҷум, дар зинаи чаҳорум қарор мегирад бо касби 5 имтиёз. вале Регартад аз тими Хуҷанд, Локомотив Пумбир ва он даставое ки поёнтар аз Куктош қарор доранд бозиҳои даври чаҳоруми худро доир накарданд. имконияти бисёр ҳам хуб барои футболбозони Истиқлол. Рустам Соиров хет-трик муборак бошад. ва ҳамин тавр бинандагони арҷманд воқеан ҳам бозии таърихӣ шуд барои Рустам Соиров. зарбае ки Алишер Ҷалилов иҷро карда буд дарвозабон Қурбонали Бобоев онро бартараф кард, аммо дар бозиёфти тӯб аввалин шуда Рустам Соиров муваффақ буд ба задани голи сеюми худ даст меёбад ва ҳамин тавр ҳисоби бозӣ 6-1 шуд ба фоидаи дастаи Истиқлоли Душанбе. дар ду бози пайдарҳам акнун дар Лигаи Олӣ Истиқлол ба тури дарвозаи Куктош 6 гол мезанад. ва бубинед зарба иҷро кард Алишер Ҷалилов. зарбаашро бартараф кард дарвозабони Куктош, аммо Рустам Соиров дар назди дарвозабон буд ва тавонист ки голи сеюми худро ба самар бирасонад. агар ду голи дигар футболбозони Истиқлол ба ҳадаф мерасониданд, имрӯз бинандагони арҷманд шумораи умумии голҳояшон дар Лигаи Олӣ ба 750 адад баробар мешуд ва дар ин бозии ҷашние ки гуфтем 200-умин ғалабаи худро дар Лигаи Олӣ ба қайд гирифтанд, боз як ададҳои бисёр ҷолиб ба фоидаи онҳо ба қайд гирифта мешуд. Тамоми мухлисон ва ҳаводорони дастаи Истиқлоли Душанберо бо ин пирӯзӣ ки ҳамзамон пирӯзии 200-умин дар Лигаи Олии футболи кишвар аст, бори дигар табрик мегӯем. бо шумо будем тӯли ин дақиқаҳо. Шориҳон Фаридони Шарифзод ва Парвези Маҳмадамин. ташаккур барои диққататон. хайр.